ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи тиловати ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. аз нав интихоб гардидани муҳтарам Рустами Эмомалӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон дар конгресси навбатии Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ ба маснади президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ рӯйдоди таърихӣ ба ҳисоб меравад. яъне ин исботи он буд ки муҳтарам Рустами Эмомалӣ давоми солҳои роҳбарӣ тавонистанд дар рушд ва оммавияти футбол дар Осиёи марказӣ, махсусан байни наврасону ҷавонон такуни ҷиддӣ бахшанд ва дар рушди ин намуди варзиш саҳми босазо гузоранд. ҳанӯз моҳи майи соли 2023 дар конгресси 8-уми Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ пешниҳоди дархости муштарак барои баргузории ҷоми Осиёро изҳор намуда буданд ва инак се кишвари минтақа Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон барои мизбонии ҷоми Осиё 2031 пешниҳоди муштарак ирсол намуданд ки ин саҳифаи наве дар таърихи футболи Осиёи марказӣ ба шумор меравад. аз соли 2019 инҷониб раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ҳайси президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ фаъолият доранд ва ин созмон тӯли 10 сол рисолати худро ҳамчун ниҳоди пешбарандаи футбол дар Осиёи марказӣ иҷро намуда, рушди бесобиқаи варзиши рақами 1 сайёраро дар кишварҳои узви ассотсиатсия таъмин менамояд. дигар бора интихоб шудани Рустами Эмомалӣ ба симати президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ Тоҷикистон ҳамчун кишвари амну осуда дар олам муаррифӣ гардида, нуфузу эътибори байналмилалӣ доштани мамлакати моро ҳамчун як давлати рушдёбандаи футбол дар арсаи байналмилалӣ бозгӯ менамояд. ҳанӯз 2 майи соли 2023 дар конгресси навбатии Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳузури раисони Федератсияи байналмилалии футбол ва Конфедератсияи футболи Осиё муждае барои ҷомеаи футболи кишварҳои Осиёи марказӣ расон ки он аз ҷониби роҳбари Конфедератсияи футболи Осиё ва коршиносон пуштибонӣ ёфт. аз фурсати муносиб истифода бурда мехостам дархости якҷояи давлатҳои Осиёи марказиро ҷиҳати баргузор намудани чемпионати Осиё дар соли 2031 ё 2035 иброз намоям. бовар дорам ки чорабиниҳои мазкур барои рушди минбаъдаи соҳа заминаи мусоид фароҳам оварда дар таърихи Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ саҳифаи наверо оғоз мебахшад. ин пешниҳоди муҳтарам Рустами Эмомалиро президенти Конфедератсияи футболи Осиё Шайх Салмон бин Иброҳим Ал-Халифа дастгирӣ намуда чунин иброз дошт: ин минтақа сазовори баргузории чемпионати Осиё байни тимҳои миллӣ мебошад. ва ҳамакнун 24 феврали соли 2025 Тоҷикистон дар баробари ҷумҳуриҳои Узбекистон ва Қирғизистон барои қабули мизбонии ҷоми Осиё 2031 талош хоҳад кард. Федератсияҳои футболи се кишвари Осиёи марказӣ ба қароре омаданд ки барои мизбонии мусобиқоти қаҳрамонии Осиё дархости муштарак ирсол кунанд. ёдовар мешавем ки ҷоми Осиё ҳеҷ гоҳ дар Осиёи марказӣ баргузор нашудааст. пешниҳоди дархости якҷоя барои мизбонии чемпионати Осиё як қадами устувор дар роҳи рушди футболи минтақаи мост. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Балҷувон бунёди 257 иншоот ба нақша гирифта шудааст. дар заминаи мукаммалсозии инфраструктури деҳот дар ноҳияи мазкур тибқи нақша мавриди истифода қарор додани 22 иншооти соҳаи тандурустӣ пешбинӣ шудааст. Олим Носирзода аз ҷараёни ифтитоҳи бунгоҳи тиббӣ бо шароиту имконоти муосир дар яке аз деҳаҳои дурдасти ин ноҳия гузориш таҳия намудааст ки ин лаҳза манзур мешавад. сокинони ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон бо мақсади истиқболи сазовор аз ҷашни милливу муқаддас 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ҳамаҷониба омодагӣ гирифта дар самти ободониву бунёдкориҳо иқдомҳои шоистаро амалӣ карда истодаанд. ба ин муносибат дар ноҳия бунёди 257 иншоот ба нақша гирифта шуда, корҳои сохтмонӣ дар маҳалли иншооти сохташаванда мароми тоза касб намуда, марҳила ба марҳила бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. дар ин замина муассисаҳои гуногуни тандурустӣ, беморхонаҳо ва бунгоҳҳои тиббӣ дар ҷамоатҳои деҳоти дурдаст ноҳия низ дар назар дошта шуда дар ин самт корҳо ҷараён доранд. аз ҷумлаи иншооти бунёдшавандаи ҷашнӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия 22 иншоот марбут ба соҳаи тандурустӣ буда, иқдоми мазкур баҳри рушди ин соҳа ва таъмини шароити мусоиди фаъолият ва хизматрасониҳои сифатнок ба аҳолӣ равона гардидааст.
ин навбат дар деҳаи дурдасти ялдижи ҷамоати деҳоти сафобахши ноҳия бинои бунгоҳи тиббии навбунёд мавриди истифода қарор дода шуд. дар расми ифтитоҳи иншоот роҳбарияти ноҳия, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, кормандони соҳаи тандурустӣ ва сокинони маҳаллӣ иштирок намуданд. иншооти мазкур дар масоҳати 100 метри мураббаъ бунёд гардида аз 3 ҳуҷраи хизматрасонӣ ва 1 утоқи мудир иборат мебошад. дар бунгоҳи тиббӣ 5 нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ шуда, ба 93 нафар аҳолии деҳа пайваста хизматрасонӣ мекунанд. иншооти ифтитоҳ гардида бо маблағгузории буҷети ҷумҳуриявӣ тавассути шуъбаи сохтмонҳои асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи балҷувон сохта шуда, дорои тамоми шароити муосири замонавӣ мебошад. корҳои пудратиро мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди фарзин анҷом додаанд. акнун бо ифтитоҳи иншооти мазкур танқисии сокинон аз надоштани бунгоҳи тиббӣ бартараф гардид. боиси қайд аст ки дар ноҳия ин аввалин иншооте мебошад ки таъмини равшаннамоӣ ва фаъолнокии дастгоҳҳои тиббии муассиса дар баробари пайваст будан бо хати барқ ҳамзамон тавассути дастгоҳи барқдиҳандаи офтобӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. барои дар фасли зимистон бо гармӣ таъмин намудани ҳуҷраҳо бино бо системаи махсуси гармидиҳӣ пайваст мебошад. сабзу хӯрамгардонии атрофи муассиса низ таъмин гардидааст. сокинон ифтитоҳи чунин бинои замонавиро аз рушду пешрафти соҳаи тандурустӣ ва боз ҳам беҳтаршавии сатҳи некӯаҳволии мардум дониста, ин дастоварди навбатиро ки дар заминаи таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои ҳамешагии роҳбари давлат муяссар гардидааст, бо ифтихор ва изҳори қаноатмандӣ пазируфтанд. боиси ифтихор ва шодмонии бузурги мо сокинони ноҳияи балҷувон аст ки дар арафа ва таҷлили бузургтарин ҷашни давлатдории 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо дар дурдасттарин деҳаҳои ноҳияи балҷувон иншоотҳои наву замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. аз ҷумла имрӯз дар деҳаи ялдижи ҷамоати деҳоти сафобахши ноҳия бинои наву замонавии бунгоҳи тиббӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ҳамзамон дар шафати бунгоҳи тиббӣ барои сокинони деҳа сохтмони бинои муассисаи таълимии ноҳия бо назардошти фароҳам сохтани шароити муосири таълим барои муҳассилин ҷараён дорад. тибқи иттилоъ сохтмони муассисаи таълимии мазкур дар ояндаи наздик ба анҷом расида, ҳамчун дастоварди навбатӣ дар соҳаи маорифи ноҳия барои сокинони деҳоти дурдаст хизмат мерасонад. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи балҷувон, ахбор. дар вилояти Суғд нақшаи бунёди иншоот бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 73% иҷро гардид. давоми солҳои 2022-2024 аз 12000 иншооти ба нақша гирифта шуда 8755 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. бо бунёди иншооти таъиноти гуногун симои шаҳру ноҳияҳои вилоят ба таври назаррас тағйир ёфта, сатҳи зиндагии мардум беҳтару хубтар гардид. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд раванди созандагию бунёдкорӣ тақвият ёфта бо маблағгузории ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, шаҳру ноҳияҳо ва саҳмгузории соҳибкорону аҳолӣ сохтмони зиёда аз 12000 иншооти таъиноти гуногун амалӣ хоҳад шуд. аз соли 2022 инҷониб дар натиҷаи тадбирандешиҳои саривақтии ҷиҳати амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят баъди бунёд, таъмир ва навсозӣ наздики 9000 иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, инчунин дар ин давра ба сохтмони садҳо бинои дигар асос гузошта шуд ва имрӯзҳо дар аксари он корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. танҳо соли гузашта дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо фармоиши идораи сохтмони асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд 120 иншоот сохта шуд ки бино ба маълумоти масъулин харҷи он 250 миллион сомониро ташкил медиҳад. имрӯзҳо дар дурдасттарин деҳоти вилоят сохтмони мактабу кӯдакистонҳо, бунгоҳҳои тиббӣ, марказҳои саломатӣ, қасру кохҳои фарҳанг, бозору марказҳои муосири савдою тиҷорат, ҳаммому кошонаҳои ҳусн ва дигар марказҳои хизматрасонии муосир идома дорад ва баробари мақомоти давлатӣ саҳми соҳибкорон ва аҳолӣ дар раванди созандагиҳо назаррас аст. соли гузашта дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо сохта ба истифода додани иншооти нави соҳаи маориф, аз ҷумла мактабу кӯдакистонҳо ва синфхонаҳои иловагӣ, шароит ва имконияти таълиму тарбия беҳтар гардид. имсол бошад дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бунёди 40 кӯдакистон ва 60 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ба нақша гирифта шудааст. аз ин нишондод 51 бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 6 кӯдакистон бо фармоиши идораи сохтмони асосии вилоят сохта мешавад.
соли равон бо фармоиши идораи сохтмони асосии вилоят дар шаҳраки сайҳун сохтмони бинои муассисаи таълимӣ барои 320 хонанда дар як баст оғоз гардид. Бинои мактаб сеошона буда бояд соли 2026 ба истифода дода шавад. сохтмони бинои маъмурии муассисаи давлатии нигаҳдории иншооти сохташавандаи шаҳрак бошад, соли равон ба итмом мерасад ки ин иншоот ҳам бо фармоиши идораи сохтмони асосии вилоят қомат афрохтааст. бинои маъмурӣ аз таххона ва ду ошона иборат буда дар инҷо 10 утоқи корӣ барои кормандони муассиса шароити корӣ муҳайё карда шуда истодааст. дар шаҳрак бояд тибқи нақша 25 адад кӯдакистон ва 17 адад мактабҳои миёна сохта беистифода дода шавад ва шаҳрак барои 250,000 аҳолӣ пешбинӣ карда шудааст. лекин айни ҳол дар шаҳрак 70 хоҷагӣ зиндагӣ доранд. имрӯз аллакай мо бунёди аввали мактабро сар кардем. бинои иловагии факултаи чоруми академияи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри хуҷанд низ бо фармоиши идораи сохтмони асосӣ сохта шуда аз 6 ошиёна иборат аст. бино бо назардошти хобгоҳ барои 200 нафар, ошхона ва маҷлисгоҳ бо фарогирии 500 ҷойи нишаст сохта мешавад. имрӯзҳо корҳои бунёдӣ аз ҷониби 5 ширкати сохтмонӣ амалӣ гардида, дар назар аст ки ин бинои нави таълимии соли равон ба истифода дода шавад. дар маҷмӯъ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар вилояти Суғд бо фармоиши идораи сохтмони асосӣ бештар аз 600 иншоот бунёд карда мешавад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, ахбор. дар ноҳияи Ёвон ба муносибати истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз 561 иншооти бунёдшаванда то имрӯз тибқи нақша 227 иншоот мавриди истифода қарор дода шудааст. дар раванди корҳои созандагӣ сокинону соҳибкорони маҳаллӣ саҳми муносиб гузоштанд, инфраструктураи деҳотро марҳила ба марҳила мукаммал гардониданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Исмоили Соҳибназариён ва Мусои Нурмуҳаммад. таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли ватан марҳилаи нави созандагӣ ва бунёдкорӣ ва рушди бемайлони тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат ба ҳисоб меравад. зеро пойдории истиқлолу таҳкими ваҳдату ягонагӣ ва ташаббусу раҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинонро ба саҳм гузоштанд дар раванди босуботи корҳои ободонӣ ҳавасманд гардонидааст. саҳм гузоштан дар ободонӣ ва рушди ватан масъулият ва қарзи шаҳрвандиву фарзандии ҳар яки мо ба ҳисоб меравад. зеро аҷдодони мо тоҷикон аз қадим шаҳрсозу шаҳрдору шаҳриёр буданд ва ин анъана аз насл ба насл то ба имрӯз ба мерос меояд. дар замони нав бо роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои сохтмонӣ ва бунёдкориву созандагӣ дар тамоми гӯшаву канори мамлакат авҷи тоза дошта, бунёди ҳазорҳо иншооти гуногун таъйинот барои ба талаботи замон ҷавобгӯ гардидани сатҳу сифати кор ва рӯзгори сокинони мамлакат мусоидат карда истодааст. аз он ҷумла дар ҳудуди ноҳияи Ёвон низ сокинону соҳибкорон ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ таъмиру азнавсозӣ ва бунёди беш аз 560 иншоотро ба нақша гирифта то ба имрӯз аллакай 227 адади онро сохта мавриди истифода қарор доданд ва чӣ гунае мушоҳида мегардад, дар иншооти дигари ҷашнӣ корҳои сохтмонӣ бо авҷу мароми тоза идома дорад. вобаста ба талаботи замон ва рушди бинокорӣ дар доираи нақшаи генералии ҷамоати шаҳраки Ёвон, соҳибкорони ноҳия бештар ба бунёди иншооти баландошиёна бо дар назардошти ҷойгир намудани марказҳои савдову хизматрасонӣ дар ошиёнаҳои поёнӣ таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд ва ин раванд дар боз ҳам зебову назаррабо гардидани маркази ноҳия мусоидат карда, ҳамзамон дастрасии сокинонро ба манзили зист бештар менамояд. имрӯзҳо дар ноҳияи Ёвон якчанд корхонаҳое ҳастанд ки барои сохтмони манзилҳои истиқоматии бисёрошона кор карда истоданд. ҳозир мо дар табиати нуҳуми ҳамин блоки А истодем ва дар ин ҷо корҳои арбобтобандӣ ба итмом расонда шуда, хеле ки мебинем корҳои бетонгирӣ рафта истодааст. корҳо аз рӯи стандартҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон
идома дода шуда истодааст. ба иттилои масъулин татбиқи чунин ҳадафҳои созанда ба пуррагӣ барои рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии мамлакат ва таъмини зиндагии шоистаи сокинон равона гардида аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ дар ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи Ёвон соли 2022 49 адад, соли 2023 85 ва соли 2024 91 иншооти гуногун таъйинот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. имрӯзҳо бо мусоид гардидани мавсим гурӯҳҳои кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон дар ҷамоати шаҳраку деҳот миёни сокинону соҳибкорон корҳои тарғиботиву фаҳмонидадиҳӣ гузаронида раванди корҳои созандагиро вусъат мебахшанд. дар ҷамоати деҳоти Ҳасан Ҳусейнов сокинону соҳибкорони маҳаллӣ ва он нафароне ки мақсади сафари ҳаҷро доштанд аз худ ташаббускорӣ нишон дода дар радифи дигар иқдомҳои созандагӣ соҳили селроҳаи ҳудуди деҳаи Тутакро мустаҳкам намуда як пули мошингузар низ бунёд карда истодаанд. имрӯзҳо дар ҳама гӯшаю канори диёрамон хусусан дар ҷамоати деҳоти ба номи Ҳасан Ҳусейнов дар ҳамаи деҳаҳош корҳои ободонии созандагӣ бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон ва саҳми соҳибкорон ва саҳми сокинони дар селроҳаҳо соҳил мустаҳкамкунӣ ва як пули мошингузар ки барои син хоҷагӣ ёрдам мекунад рехта истоданд. иншооти ба нақша гирифташудаи ҷашнӣ дар ноҳияи Ёвон аз бинову синфхонаҳои иловагӣ, муассисаҳои томактабӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, корхонаҳои хурди коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, сардхонаву амборҳо барои нигаҳдории молу маҳсулоти кишоварзӣ ҷиҳати таъмини талаботи бозор дар ҳама фаслҳои сол, толору майдончаҳои варзишӣ, таъмиру навсозии роҳҳои мошингард, таъмини деҳаҳои эҳтиёҷдошта бо оби нӯшокӣ ва полезӣ, чароғонкунии кӯчаҳо, марказҳои хизматрасонии бонкӣ дар деҳаҳои дурдаст ва дигар амалҳои марбут ба таъмини рушди маҳал иборат мебошанд. исмоил соҳибназарён, мусои Нурмуҳаммад, Давлати Файзулло, ноҳияи Ёвон, Ахбор. дар ноҳияи рӯдакӣ дурнамои кишти баҳорӣ дар сатҳи 3% иҷро шудааст. кишоварзон азм доранд ки бо истифодаи муфид аз техникаи мошиналоти муосир корҳои саҳроиро вусъат бахшида барои гирифтани ҳосили баланд дар соли 2025 заминагузорӣ намоянд. Наврӯзшоҳи Азизулло ва Баҳодури Қурбон гузориш медиҳанд. имсол бори аввал ба таври таҷрибавӣ дар ноҳияи рӯдакӣ кишти пахта зери плёнка гузаронида мешавад. барои ноил шудан ба ин ҳадаф имкониятҳои техникӣ ба талабот мутобиқ гардонида шудааст. бо назардошти он ки таъсири тағйирёбии иқлим дар соли 2024 ва таъсири он ба соҳаи пахтакорӣ эҳсос гардид ва имсол дар асоси дастури супориши ҳукумати мамлакат тасмим гирифта шуд. дар ноҳияи рӯдакӣ низ тибқи дурнамо гузарондани кишти пахта дар масоҳати 350 гектар ва аз он ҷумла гузарондани кишти зери плёнка 70 гектар дар назар доштааст ки албатта ин дар ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ истифодаи техникаи зери плёнкагӣ яъне бори аввал аст. ҳадафҳои нав дар ноҳияи рӯдакӣ зимни намоиши техникаи мошиналоти кишоварзӣ муаррифӣ карда шуд. ҳоло тавассути 487 техникаи мошиналоти кишоварзӣ шудгор ва кишти баҳорӣ ҷараён дорад. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ ва вазорати кишоварзӣ татбиқи имтиёзҳои пешниҳодкардаи ҳукумати кишвар ва беҳшавии имкониятҳои техникиро барои саривақт дар муҳлати пешбинишудаи агротехникӣ ба иҷро расонидани корҳои саҳроӣ ва баланд бардоштани самаранокии замин муҳиму саривақтӣ арзёбӣ намуд. соли гузашта дар ноҳияи рӯдакӣ 70 адад техникаи нав ворид шуд. ҳозир дар ноҳия кор карда истодаанд. барои кишти тирамоҳӣ 70 гектар ғалатдонагиҳо кишт карда шуд дар хоҷагӣ. акун техникаро омода кардем барои кишти баҳорӣ. ҳамин рӯз ё фардо кишти картошкаи барвақтиро шурӯъ мекунем. баъдан меравад тайёрӣ барои кишти макайдон, лаблабу хӯроки чорво, баъд сабзавоту пахта. дар ноҳияи рӯдакӣ дар майдони 11187 гектар гузарондани кишти баҳорӣ ба нақша гирифта шудааст. ба ҳолати 20 феврал дар майдони 3307 гектар кишт гузаронида шудааст ки 30% иҷрои дурнаморо ташкил медиҳад. дурнамои шудгори баҳорӣ бошад 77% иҷро шудааст. таҳлилҳо нишон медиҳад ки дар сатҳи хуб идома ёфтани корҳои саҳроӣ аз омодакунӣ ва истифодаи ба мавриди техникаи муосири соҳа вобастагӣ дорад. киштикори баҳорӣ оғоз гардид, яъне
кишти картошка барвақти инчунин кишти зироатҳои равғанде дар баробари ин дар зери плёнка караму сабзавотҳое ки мисол дар зери плёнка парвариш карда мешаванд кишту кор шуда истодааст. Вобаста ба тайёр намудани майдонҳои кишти пахта айни замон шудгори гӯем заминҳо бо маром рафта истодааст ки ҳамагӣ то ба ҳамин рӯз зиёда аз 500 гектар замин барои кишти пахта омода шуд. техникаи мавҷуда барои иҷрои корҳои саҳроӣ дар ноҳияи рӯдакӣ омода карда шудааст ва меҳнаткашон мақсад гирифтанд ки тавассути истифодаи ба маврид аз имкониятҳо корҳои саҳроиро дар рӯзҳои мусоид дар муҳлати муайяншудаи агротехникӣ ба иҷро расонанд. зеро истифодаи техникаву таҷрибаи тибқи таъинот пешбинӣ шуда ва риояи муҳлати кишт заминагузори асосӣ барои гирифтани ҳосили дилхоҳ ва баланд бардоштани самаранокии замин ба ҳисоб меравад. استفاده عاقلانه و ثمرناک هر قطعه از زمین کفیل فراوان حاصلی و نشاندادهای نظر است. استفاده از تکنیک و مکانیزم های ضروری در روند کشت و اجرای قاعده های درست اگرتکنیکی مهم بوده. سری وقت عملی نمودن این تدبیرها از کشاورزان تقاضا می‌گردد. تفصیلات بیشتر در گزارش گلچهره ستار. با مقصد ثمرناک و عاقلانه استفاده بردن هر قطعه زمین کارم و بلندبرداشتن محصولناکی زراعت، خواجگی‌های یاری رسانی اجنسی تامینات اموال مخصوصی نزد حکومت جمهوری با واسطه تکنیک‌های تسمه‌چرخ اولا شدگاری با صفت زمین را موافق معیار معین گردیده به راه مانده، سپس با مصلحت متخصصان کارآزموده کشت زراعت ضروری را آغاز می‌نمایند. در موضع بهارستان علاقه بهار حکم فرمایی می کند و در این ایام کشت و کار کارمندان اجنسی تامینات اموال مخصوصی نزد حکومت جمهوری در 50 هکتار زمین کارم للمی کشت بهاری نخود محلی و زغیر را به راه مانده ایستاده‌اند که با رعایت اگرتکنیکای پرورش می توانند از این نمود زراعت حاصل دلخواه به دست آورند. در زمین‌های کارم للمی خواجگی یاری رسانی حصار نخود سبز و جو و گندم پنجه زده و در زمین‌های باقی مانده خواجگیداران به خاطر گرفتن حاصل فراوان بعد شدگاری با صفت کشتی بهاری زراعت‌های تکنیکی را به راه می‌مانند. در خواجگی یاری رسانی زادپرور نزد اجنسی عین حال 850 هکتار زمین‌های کارم می‌باشد. از آن جمله 550 هکتارش زمینی کارم للمی، 300 هکتار آن زمین‌های کارم آبی میباشد. در زمین‌های موضع بهارستان 500 هکتار زمین للمی بوده، از این 420 هکتارش غله‌دانه کردیم تیر ماهی، در 50 هکتارش نخود سبز کردیم. عین حال باشد نخود محلی 15 هکتارش ده، 15 هکتار دیگه صغیری محلی کرده میشه. با استفاده از این تکنیک‌های پراقتدار کشاورزان می‌توانند برای گرفتن حاصل دلخواه و بلند برداشتن نشاندادهای استحصالی زمینه واقعی گذارند. با مقصد برداشتن حاصل بلند کشت زراعت‌ها ما در کشت تیرمایی و بهاری با استفاده از تراکتورهای تسمه‌چرخ شدگار در چقدر 35 سانتی متر گذراندیم. در زمین‌های کارم للمی ما کشت بهاری نخود را گذرانده استفاده که تسمه‌چرخ شدگار کرده با مقصد ذخیره کردن نمیگری و در آینده بهتر کردن استراکچرهای خوب سال جاری در زمین‌های اجنسی هم در زمین‌های کارم آبی و للمی در میدان زیاده 700 هکتار کشت زراعت‌های غله‌دانگی، 100 هکتار نخودکارهای سبز و در میدان زیاده از 5 هکتار کشت زراعت‌های تکنیکی گذرانده شده است و ادامه دارد. کشت تیرماهی غله‌دانگی ها در خواجگی های یاری رسانی اجنسی تامینات اموال مخصوصی نزد حکومت جمهوری نشأ و نمای خوب دارد. عموماً میدان عمومی زمین های کارم این نهاد 4011 هکتار را تشکیل می دهد که از این 3306 هکتارش زمین های کارم آبی و 745 هکتارش زمین های کارم للمی را در بر می گیرد.
хоҷагиҳои ёрирасони ин ниҳоди калидӣ бо истифодаи тухмиҳои босифату риояи дурусти агротехникаи парвариш аз кишти ҳама гуна зироат хоҳ сабзавоту полезӣ самараи хуби иқтисодӣ ба даст оварда дар таъмини қисмҳои низомӣ бо маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тозаи ватанӣ саҳм мегузоранд. зеро дар вазъи имрӯзаи ҷомеаи ҷаҳонӣ вобаста ба имкону захираҳои дар ихтиёр дошта бояд ҳар як хоҷагидор аз замини дар ихтиёр доштааш оқилона истифода бурда дар фаровонии маводи ғизоӣ талош намояд. тамошобинони азиз, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки то ин соат ба дасти мо расиданд. манзуратон гардонидем. хайр, саломат бошед.